Номи Худованди ҷону хирад. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Шоҳнома ватан аст, ватани бемаргӣ. Таъбири устод Гулрухсор. Гуфтори дуюм андар офариниши мардум. Чу зин бугзари мардум омад падид, шуд ин бандҳоро саросар калид. Сараш рост бар шуд чу сарви баланд, ба гуфтори хубу хирад корбанд. Пазирандаи ҳушу рою хирад, мар ӯро даду дом фармон барад. Зи роҳи хирад бингари андаке, ки маънии мардум чӣ бошад яке. Магар мардумӣ хира донӣ ҳаме, ҷуз инро надонӣ нишоне ҳаме. Туро аз ду гетӣ бароварданд, ба чандин миёнҷӣ бипарварданд. Нахустини фитрат пасинӣ шумор, туи хештанро ба бозӣ мадор. Шунидам зи доно дигаргуна зин, чӣ донем рози ҷаҳонофарин. Нигаҳ кун, саранҷоми худро бибин, чу корро биёбӣ беҳӣ баргузин. Ба ранҷ андар ори танатро равост, ки худ ранҷ бурдан ба дониш сазост. Чу хоҳӣ ки ёбӣ зи ҳар бад раҳо, сар андар наёрӣ ба доми бало. Бувӣ дар ду гетӣ зи бад растагор, накӯкор гардӣ бари кирдигор. Нигаҳ кун аз ин гунбади тезгард, ки дармон аз ӯй асту зӯй аст дард. Нагашти замона бифарсоядаш, на ин ранҷу тимор бигзоядаш. На аз ҷунбиш ором гирад ҳаме, на чун мо табоҳӣ пазирад ҳаме. Аз ӯ дон фузунӣ, аз ӯ дон шумор, баду нек наздики ӯ ошкор. Гуфтор андар офариниши офтоб. Зи ёқути сурх аст чархи кабуд, на аз боду обу на аз гарду дуд. Ба чандон фурӯғу ба чандон чароғ, биёроста чун ба наврӯзу боғ. Равон андар ӯ гавҳари дилфурӯз, казӯ равшаноӣ гирифтаст рӯз. Ки ҳар бомдоде чу заррин сипар, зи машриқ барорад фурӯзанда сар. Замин пӯшад аз нур пироҳано, шавад тирагетӣ баду равшано. Чу аз машриқ ӯ сӯи ховар кашад, зи машриқ шаби тира сар баркашад. Нагиранд мар якдигарро гузар, набошад аз ин як равиш росттар. Аё он ки ту офтобӣ ҳаме, чӣ будат ки бар ман натобӣ ҳаме. Дар офариниши моҳ. Чароғест мар тира шабро басеҷ, ба бад то тавонӣ ту ҳаргиз мапеч. Ду рӯзу ду шаб рӯй нанмоядо, ҳамоно зи гардиш бифарсоядо. Падид ояд он гаҳ борику зард, чу пушти касе кӯ ғами ишқ хӯрад. Чу бинанда дидораш аз дур дид, ҳам андар замон ӯ шавад нопадид. Дигар шаб намоиш кунад пештар, туро равшаноӣ диҳад бештар. Ба ду ҳафта гардад тамому дуруст, бадон боз гардад ки буд аз нахуст. Бувад ҳар шабонгоҳ бориктар, ба хуршеди тобанда наздиктар. Бадин сон ниҳодаш Худованд дод, бувад то бувад ҳам бадин як ниҳод. Ситоиши пайғамбар ва ёронаш. Туро донишу дин раҳонад дуруст, раҳи ростагорӣ бибояд ҷуст. Агар дил нахоҳӣ ки бошад нажанд, нахоҳӣ ки доим бувӣ мустаманд, ба гуфтори пайғамбарат роҳ ҷӯй, дил аз тирагиҳо бадин об шӯй. Чӣ гуфт он худованди танзилу ваҳӣ, худованди амру худованди наҳӣ, ки хуршед бад аз расулони меҳ, натобад бар кас зи Бубакр беҳ. Умар кард исломро ошкор, биёрост гетӣ чу боғи баҳор. Пас аз ҳар дуи он буд Усмон гузин, худованди шарму худованди дин. Чаҳорум Алӣ буд ҷуфти батул, ки ӯро ба хубӣ ситояд расул. Ки ман шаҳри илмам Алиям дар аст, дуруст ин сухан қавли пайғамбар аст. Гувоҳӣ диҳам ки ин сухан рози ӯст, ту гӯйӣ ду гӯшам бар овози ӯст. Алиро чунин дону дигар ҳамин, каз эшон қавӣ шуд ба ҳар гуна дин. Набӣ офтобу саҳобон чу моҳ, ба ҳам бастани якдигар рост роҳ. Манам бандаи аҳли байти набӣ, ситояндаи хоки пои васӣ. Або дигарон мар маро кор нест, ҷуз ин мар маро роҳи гуфтор нест. Ҳаким ин ҷаҳонро чу дарё ниҳод, барангехта мавҷ аз ӯ тунд бод. Чу 70 киштӣ бар ӯ сохта, ҳама бодбонҳо барафрохта. Яке паҳн киштӣ басони арӯс, биёроста ҳамчу чашми хурӯс. Муҳаммад баду андарун бо Алӣ, ҳамон аҳли байти набию васӣ. Хирадманд каз ӯ дур дарё бидид, карона на пайдову бун нопадид. Бидонист ку мавҷ хоҳад задан, кас аз ғарқ берун нахоҳад шудан. Ба дил гуфт агар бо набию васӣ, шавам ғарқа дорам диёри вафӣ. Ҳамоно ки бошад маро дастгир, худованди тоҷу ливову сарир. Худованди ҷӯи маю ангабин, ҳамон чашмаи ширу мои маин. Агар чашм дорӣ ба дигар сарой, ба назди набию васӣ гир ҷой. Гарат зин бад омад гуноҳи ман аст, чунин аст оину роҳи ман аст. Бар ин зодаму ҳам бар ин бигзарам, чунон дон ки хоки пайи Ҳайдарам. Дилат гар ба роҳи хато моил аст, туро душман андар ҷаҳон худ дил аст. Набошад ҷуз аз бепадар душманаш, ки Яздон ба оташ бисӯзад танаш. Ҳар он кас ки дар дилаш буғзи Алист, аз ӯ зортар дар ҷаҳон зор кист? Нигар то надорӣ ба бозӣ ҷаҳон, набаргардӣ аз некпай ҳамраҳон. Ҳама некият бояд оғоз кард, чу бо некномон бувӣ ҳамнавард. Аз ин дар сухан чанд ронам ҳаме, ҳамоно каронаш надонам ҳаме. Худоҳофиз. Гуфтори баъдӣ андар фароҳам овардани Шоҳнома.